соли 2024 соли парвозҳои баланди эҷодӣ барои тарроҳи муваффақи тоҷик хуршед сатторов буд. зеро ӯ мӯди тоҷикро соли равон ба саҳнаҳои касбии мӯди ҷаҳонӣ бурд, ки қадами устувору муҳим барои тарроҳони мамлакат буд. ҳамин тавр хуршед тавонист дар ҳафтаи мӯди Лондон, ҳафтаи мӯди шаҳри Париж, форуми тарроҳони Белгия, ки машҳуртарин ҳунармандони ҷаҳонӣ дар он ширкат доштанд, мӯди тоҷикро муаррифӣ созад. ва ҳамчунин дар ҷашни 815-солагии Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ, ки дар қароргоҳи ЮНЕСКОи шаҳри Париж таҷлил шуд, коллексияи Мавлоноро ба намоиш гузошт. дар коллексияи Мавлоно тарҳи чакан ва гулдузии тоҷикӣ ҳамчун унсурҳои асосии ороиши либосҳо ба кор бурда шудааст. ин коллексия ба таври хос фарҳанги бои миллати тоҷикро инъикос намуда, бо риштаи эҳсоси ирфон ва эҷодиёти Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ пайваст аст. гулдузиҳои миллии дастӣ, ки бо рангу нақшҳои мураккаб зиннат дода шудаанд, ба либосҳо намуди шоҳкорона бахшидаанд. ҳоло дар муассисаи давлатии телевизиони Сафина коллексияҳои Мавлоно, Зардӯзӣ ва Меросро ба намоиш гузоштааст. коллексияи Зардӯзӣ бо нақшу нигори анъанавӣ бахусус зардӯзии дастӣ зиннат дода шуданд, ки рамзи зебоӣ, нафосат ва ҳунари ниёгонро таҷассум мекунад. коллексияи Мерос ба фарҳанги миллӣ такя мекунад, вале буриш ва тарҳи либосҳо ҷавобгӯ ба талаботи мӯди имрӯза аст. ин омезиш коллексияро боз ҳам зеботар намуда, онро барои ҳамагон дастрас кардааст. ҳоло ба дунёи зебои мӯд ворид мешавем ва коллексияҳои номбаршударо тамошо мекунем. شکر دارم
دستان به زیر ناله مستان میانی صحرا و خارا اثر دارد اثر دارد
دختری تاجیک را زیبد لباسی تاجیکی بر سرش زیبند است روی مالی خاصی تاجیکی مهربندی تاجیکی بود بازو بندی تاجیکی زیبی زیبا دختری بالا بلندی تاجیکی دختری تاجیک بوبین بلند و خوش رو زلفی سیاه حلقه زده در بری ابرو دختری تاجیک بوبین بلند و خوش رو